салом алейкум бачако дишанбе лайкора бзанед бародар айҷи чаме яка айленский район я телефони кӯҳна дошти болошун будӣ я телефони пач кардодум одамода чӣ гуфтани яка ина баъду магазини мо шаҳри бухтар дар бозори фаромон дукони 84 яка ина баъду шаҳри бухтар бозори фаромон дукони 84 телефонои кӯҳнатона битен болоштунтен телефонои пачка овардагима аксия кардима и бародар ай шаҳри душанбе магазини якай степон омад телефони кӯҳна шадод болоштунмуд я телефони пачка шудум баъдоз медони ки рай душанбе қирған лезваш дагами ним соат намеяка ним соат ай бародар ай душанбе 6 на қирған омада рай душанбе қирған лезваш дага хто медони лезвай рай душанбе не бародар ай душанбе ма телефони кӯҳна шадод болоштунмуд телефони пачка шудум бародару магазин мо дар сентри қирғана бозори фаромон дукони 84 ай бародару 84 магазин якай спона мекумен миёвен ай дукони 84 миёвена бародару бин барама шаҳри бухтар бозори фаромон дукони 84 ай чихела ака қатиб чихела кат шарвано муомилаш чихела ака муомилаш 100% ина биен бародару шаҳри бухтар бозори фаромон дукони 84 ай вулия мегум биен любой модел телефона дорим бародар ай шаҳри душанбе омад рай қирған душанбе чӣ даги ака лезва ина бачаи душанбе биен рай қирған душанбе лезва ина бародар ай шаҳри душанбе омад я телефони пачка гир рафт телефон ай шумо иште на телефони пачка додум я чӣ ход падарка ай шудима ина баъдро бен марҳамат лайкора бизане видеои навона мекунем шумо дамия дар панои худо бошед хайр